ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Сауду ТВ. Дӯстон, ирӯза наварда боз якчанд навъи мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар шумо низ замин, хона, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои фурӯши реклама дошта бошед, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. Рекламаш карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наварда ҳастай 10 дона мошин ҳастай, якто камази фурӯшӣ ҳастай, ки пешкашро мекунем. خب ایروزا نورده هستی دایو نکسی دایو ماتیز BMW هستی تویوتا کمری هستی اوپل استراجی کاروان هستی استراجی خچیبک هستی کاروانای پرستوی هستی کاروانای پرستوی با خچیبکوی FK هستی دوستان عزیز. خب بندم 2107 فروشی هستی خلاصا نوار بنهایت نوار زور مرسدسی سی کلاسی ارزان هم داریم پیشکشون میکنیم. لایک ها رو نوارا دوستان شروع میکنیم. دوستان تلگرام کانال ساودو تв سیلکش در کامنتاری موندگی بیننده باور کنید بنهایت خانه ها زمین و ماشین های ارزان در اینجا میگذاریم معقول باشه گذارین تماشا کنید. اینجا سیلکش در تگ کامنتاری. برادرایی که در مسکوسکی اوبلاست کار میکنن فعالیت میکنن برهای جمع کرده دارن خواهشی به وطن روان کردن دارن با شما شرکت اکای خورشید را توصیه میکنم که طول یک چند سال اوید همین سیستم کار میکنن فعالیت میکنن. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر خودشون با ماشینشون اومده بردتون میگیرن ان شاء الله پریما تاجیکستان بار برده میشه بعد شنبه کلوب فرخور وحدت نورک دنغره فرغون تپه مومین‌آباد وسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک کلخوزآباد اویالی خراسان فخرآباد قبادیان گراوتی جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مونیا بدیل پر ان شاء الله از زمین کانال ما اکای خورشید مراجعت بکنیم عزیز. دوستان میگذاریم با یکمین کمازی فروشی. کمازی فروشی هستی که در حالت خوبی تکنیکی کمازی نخدو یعنی که حالتی بینهایت زور دا قرار داره دیزل کاروبکش مکانیکا کوزوف یعنی که آخرش بینهایت کشادی فاسونی زور مثلا بورکشی بینهایت удобный یعنی که سمنت قیمت تخته و دیگر چیو. آدرس نوحیه خراسان 80000 сум нархаш утилизация дора не ки документош бучидагиай. خب камаз бениҳоят ҳолати хуби курида қарор дора кадо метавонем ки мисол мегирем пушаймон намешен акада ки сум дар кор савдош мекуна 80000 мега WhatsApp шумо мегзорам ахираш 8207 аз уми канали Сауду ТВ бадил пур муроҷиат ка метавонем бачази дизельни коробкаш механикай 80000 сомони ҳолати бениҳоят зурда қарор дора فقط اکد از سومداکو سوداش میکنه کدو میتونه صحبت میکنه میگیرین آشنا شو بچه عزیز. میگذاریم بعد دومین ماشینی فروشی اوپل استریف سیدانی توزه سالش 95 سال در شهر بختر قرار داره کراسکا توزه حالت نخدو شهر بختر قرغانی پیشینه 26500 сум нархش فقط بنزینی خالی объемش 1.6 коробкаш механика мотор нав кардагӣ мега коробка 100% расходаш камай бениҳоят кам 4 баллони зур дора ҳуҷҷат надора соназис краскаш хайтузаҳакай 26500 сум сидани арзонак солои 95 бача азиз кадом метавон сидан хоҳиш карден ин ҳамиша хулоса ки ёфтем ина пешкаштон кардем бигирин зангза кадом мошине ки маъқултон мешавад бачакоз аз уми канали Сауду ТВ фақат занг занед дохат бо нархи муомилаи соз мекунад фақат аз уми мо ба дили пир дӯстон муроҷиат бикунед. мегзарем ба сеюмин астраҷи фурӯшӣ. опел астраҷи ҳастай ки солаш 99 сол дар ноҳияи ҷалолиддини балхии румида қарор дора бензин газ объемаш 1.6 коробка боша механика 56000 сум нархаш агар аз уми мо гап занем худохат бо арзонтур мекунад. ماشین حالتی خوبی تکنیکی در قرار داره حجت‌های سالونش 7 ماه هستی تنیروفکا 8 ماه دیگه هستی утилизация داره کانسنرش کار میکنه 4 بالون نو داره 99 سالای 56000 میگه. اینا مرحمت دوستان باز دالشی معلوماتش رقمای واتساپ میگذارم آخرش 93 از اومی ما زنگ زد بگیرینش. به نهایت ماشینچه زور توزه تنیروفکا حجت утилизация قانون و قاعده‌اش قاعده‌ای کردگی فقط آدمای سریوزنی میتونن زنگ زنن.
лайкора монен, подписия сара фаромӯш накунед бачаҳо. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D астае ки солиш 95 бачаи азиз. Соли бароиш 1995 сол дар шаҳри Душанбе 23500 сомон нархаш. Бензин газ, объем D, коробка автоматай. Toyota Mark D. Хоб 199506 километр пробег мега бачаи азиз. Объемш D. 137 қувваи асп. Ассалому алайкум мардум мега. Мошин ҳолати бениҳоят тоза, ҳолати нахаду фурӯхта мешавад. Mark D дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Устуҳотон қад биен, хулоса мошина проверка кунен. Мотор, коробка, хадавои чотки. Масла нав, газ дора, бензин дора. хоб фарош сафед, қоидави хулоса 23500 сум нархаш. кадомитон ки мегирен марамад ватсапшона муроҷиат кунед. мегзарем ба панҷумин мерседеси фурӯшӣ. ҳаррӯза навор мекунем, сон аз ҳар як маркаи мошин мемонем бачаҳо азиз. ҳамаи мошинаро қариб ки навор мекунем. Mercedes Benz C-Class, C-Class сия, солиш 99, 50000 нархаш, бензини хӯли, объем D, коробка механика, ҳолати хуби техникӣ нахаду. Адрес шаҳри Душанбе. Территорияи Душанбе бачаҳо азиз, мошиношон мисол хадавоишон дер фарсуда мешавад, чунки ҳамедони 80-90% ҳамворе охи. ҷое ки ҳамвор аст, мисол хадавоишон мошинашон кам ҷазб мешавад, чунки мошинои Душанбе хеле талаботш меҳам бисёр да. Хитон занг зад далши WhatsApp да чахчах кунем бачаҳо. дӯстон мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Советскиё любителиш гарани бисёр бача азиз 2107 ҳар рӯз наворда мегзарем. Солиш 2004 дар ноҳияи Кунибодом. 19000 2004 сол 2107. Ина бача мана бача бигириш ошчава тоза ҳак. Бензини газ, объемш 1.6, коробкаш механика. Балоно пачка, техас мотор 8 моҳи дига ҳастай. Мошин зур, камтар арзон мешава бо одамои мисол аз сайто тамошо мекунед. Фақат илтимос беҳуда зангмон назанед, ватсапмона мегзорам ахираш 101 ахиршай. Фақат серьёзни 07ҳаро муроҷиат кунед. лайкора дӯстон монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. аз куҷо кадом маркаи мошин дар кораи то чанд сума, фақат дар ҳамин таги комментария нависонда монед. баъд ҳамун комментария бачаҳо азиз, телеграм канала силкаша мегзорам. дар ҷамъ бо бениҳоят мошинои арзон мегзорем, ба сурат тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтумин BMW фурӯшӣ. BMW 3 series бачако. Инам BMW срочной бад фурӯшӣ 50000 сумда метонен бихаренш. Коробкаш механика, объемш 1.8, фақат бензин. хуб 1800-2000 сумда газ евро 4 мезанен, мешава мошин бо қайбат мешава, ки ҳай кадам мегарден. мошинча I0 тайёр кардаги мега мошина алиши ба Hyundai Starex алиш мешава. Фақат тамом хел ба сум 50000 сум. 99 сол дар шаҳри Душанбе. рақамош бинен 1415. занг зад алиши маълумотша бигирем бошад. мегзарем ба ҳаштумин матизи фурӯшӣ бачаҳо азиз. Daewoo матиза 16000 сум кардиян. бениҳоят нархи зурда, ҳолати хуби техникӣ 2000 сол соли бароишаш. мошин дар шаҳри Душанбе, бензин газ, объемш 08, коробка боша механика, объемш 08 дӯстон азиз. бениҳоят камрасход бачаҳо. амира заправкаш мекунен, фикр мекунем ки фуромӯш мекунад. документ дора, утилизатсия дора, алишам мешава мега. хуб вариантора мебинем да, маъқул боша агар алиши вариант хулоса ҳастай. кадомито мегиран 16000 хел нарх, алиши вариант хитон пешниҳод кунен, маъқул боша мешава бачаҳо. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. матиз Daewoo солои 2000.
серьезни матисҳаро алё кунед, дар рақамҳои WhatsApp ахираш 9933 занг занед. лайкҳоро монед дӯстон, дар канал подписаться кунед. чизе ки барои эълон дорем дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед, рекламака фурӯшта мегузорем. мегзарем ба новумин зефираи фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Zafira 2000 сол соли барориш. Территория Ғончи, Девашти, Ҷахтадор баша азиз. 58000 нарх Zafira 2000 сол. Объемаш 1.8 коробкаш механика, бензин плюс газ, ҳолати нахаду, краска тоза, салон тоза, хоб балоно средни. Мардам мега мошинча тозаҳакай. хоб харидор аниқ занг зане савдо пеши мошинда. руған кам хулоса ҳамин масъалаи руғанш кам мега масла мехӯрада. хулоса иҷа қайд кардаган ки хоб руған кам мехӯра, яъне ки масла мехӯрдай ҳамин қад кам бурча хулоса қайд кардан. далчи WhatsApp шуна занг за пирсем бачак азиз. дӯстон мегзарем ба 10-мин мошини фурӯшӣ. Opel Astra каравани краскаи сафед. хоб адрес шаҳри Хуҷанд, 2007 сол соли бароришаш, дизелни, объемаш 1.9 коробкаш механика. ина мошин срочна фурӯшӣ бача азиз, тозаи бадай, объемаш 1.9 коробка механика. ҳолати хуби техникӣ 100%, кузов технический корош мега 100%, ҳуҷҷат 100% ҳастай. срочна фурӯхта меша бо нархи 5000 сомонӣ. кадомитон харидори сериёз ҳастен, худохоҳад бо як чинчи муомила дора. рақамҳои WhatsApp ахираш 5525 да муроҷиат карда метавонед. мошин 12, объемаш 1.9 коробка механика, Экотек мотор дора бача азиз. хулоса состоянии чотка, ойнушам бениҳоят, яъне ки ба краска худаш хеле ховкай, масъалаи салонаш тозаҳакай, балоно средни 55000 бо арзон мешавад. мегзарем ба 11-мин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастай ки дар кузови хечибек. солаш 1996 бача азиз, дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. 40000 сум мега, бензини газ, объем 1.6 коробкаш механика. мошин як даста, 4 балон нав, масла нав, ҳуҷҷат асидам дастай, ҳуҷҷат утилизатсия дора, хадавои тупча. хулоса мошин ягон камбудӣ надора, дар беҳтарин ҳолат қарор дора. 40000 сум мега, 96 выпуск бача азиз, 40000 сомонӣ, боз кам беш муомила дора. сиданхаро маромад аз номи канали мо, рақамҳои дасти ахираш 8472 да метавонед муроҷиат бикунед. ирӯза навор дӯстон ҷанбаси чизе ки ёфтем, рӯй кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далчи бо навори пагоҳина ки рӯзи яхтофат далчи тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкҳоро монед, дар канал подписаться кунед. зиндаву сар